Фаромӯш набе ки подписаться карда лайк мондан. Тамошои барҳаву барои шумо. ҷудои қин аз қин бадқаскори бади ҷудои яқин ҳоли ма ҳаялам пушти ханда ба ҷои яёрзуҳон барбодра фарзандам намешнава аллаҳта рафти сари раи хушбахтӣ монди санги яламта қаламта рӯи қоши чиндагир медавони ҳарӯз овозаи маи ҷавонон айтай парис мо бар қасди якдигар хидмона дар азоб мондем масқати ю дидум алам кард бад морам печондем дарде пуфтуну сарте дуда сини осмон дар дига қичоқи чӣ мара шикасте дастом донма мурдум рӯзе биган шонда ти хондана бас кард шона шоҳона мас кард шона ҷононаш бас кард шон ба сад аламре мехон барой як ишқи туфтаау дар ишқиш туф кард ба шон гирифти пуф кард ба даламша нақл кард ки гарми нади дар бағалат хича ба оби магар кард ошиқи кам бағалат ба ғамат хича хирсан кард ба ному намша балам танаш карди ки хита бикан ба толи стакан отулам кам бадине ки набади вақти ларзанда наёдига озилам кам хандаи фарзанда як хандаям умайда ҳакои бедандонашона сата тувори ишқла боло медона дига барақса дар байни мардум намесӯза ҷигар ба зарар нетути аллови макас яки тар ишқам як даврай ранги як пуфай натури мегузаштай натури рост гуфтай зиря пуфтемай пуштат зиря рехтемай пуштат ишқи дофай пуштат намерам синат мекнам пуштма неки зарарат мондай то ҳозира кайфия ма одами пусти хунинео вива алафиям ишқ неки ты бурди қариб мара то таги дора идов мара сарте бура биқаб дига ошиқора гиря накар ямаш тақдирда гиря накар тақдир созира хост бутану хитақаб фақат гиря накар гиря накар тоза кашкота ханда мезе ба ҷони ма тира ба чашмота гиря накар ба гиря дили ма насӯзон айби ма ва ту несте я мехи хосай тақдир соз мо тақдир ҷудоӣ бидай тан метеми тақдирда ма ва ту медонистеми чӣ намешава ахирда ма ва ту дониста ишқи беохир сар кардем бада охир ба ёди якдигар чашма тар кардем дили орзуҳои ма ва ту мешкуфа рӯи гурда оби чашми ту мемона бари руда беҳуда бидай дил додан одат карданмон беҳуда бидай ба ёди якдигар биданмо марги орзуҳои мо нақшаи тақдири мо ишқи мо хоб буду ҷудои табири мо дигар чашми интизор наши даҳани тире зада дай хонада нес ошиқе да дилиш тире зада дига ма ва ту дар неста иҷозати дидам ту уже айман нести фотиҳаи ким кида дига ма ва ту дар неста рӯзҳои гузаштамон даст ба даст озод ба кӯчаотон гузаштамон идох ба қарибат шам нигоҳ куну марута сар маша ғайбати мардуме намефаҳма ошиқа мо зинда ҷидоe ҳам мо маҷбур ҷидоe май ҳам ои мардум намефаҳма дарди ишқу ошиқа ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. Шонамисе Фаромӯш набе ки подписаться карда лайк мондан.